мисол б0 рӯз вақт метиҳан барои аз россия буромадан яке аз асосҳои бо тариқи автомати гирифтани шаҳрванди россия мебошад ростаи меган ба таможни саюз дуромадани тоҷикистон оиди ба таможни саюз дуромадани тоҷикистон як видеои алоҳида мекунам интизор бошед ҳамаша мефаҳмонам худохоада лайки хтам безорум ай тамошо кардантамбезорумай комментариятамбезордоруҳои табобати аз ширкати шифофармо барои шумо эпимедняпаста барои зиёд карданиува а мард доруҳои табиӣ барои фарбеҳ ва хароб кардан доруҳо барои дарди миён ва нест кардани варамиҳо инчунин доруҳо барои зиёд кардани риш ва муиссар ва инчунин ҳиҷома кардан ҳатман аз номи канали юристjе муроҷиат кунед рақамҳо дар рӯи экран ассалому алайкум ва ҳама тамошобинони барномаҳои канали юрис тиҷе тамошобинони азиз видеора то охирша тамошо кунен ва дар видео лайк мондана фаромӯш накунен комментарияҳора мехонам ба саволатон ҷавоб мегардонам рамзия нависондай салом бародар ман як модари чилудусола мебошам як сол мешавад ки барои патентам фалшивӣ биромад суд шудам раҳо кушода шавад рав гуфтаги биданд маравум тоҷикистон мара депорт намекунанд ҳами саволмда ҷавоб диед раҳмат додар ба пеш дар ҳолате ки бо қарори суд шумора муҳлат додаги бошанд значит видворениятон кардагиянд ва ҳаму пастанавленияра шумо бихонед ҳамҷода пунктош нависондагӣ ҳаста пастанавленияе ки аз суд ба шумо додагиянд мисол бист рӯз вақт метиҳанд барои аз россия буромадан ва дар ҳоле ки шумо ҳаму пунктҳоро иҷро накарден дар ҳамин ҳолат метавонанд ки панҷ сола ёки ҳафтсола депорт кунанд барои иҷро накардани пунктҳои қарори суд ятимов нависондае салому алейкум бародар ман дар федератсияи россия ҳамин сол дар университет дохил мешавам метавонам дар давоми таҳсилам ба виднаgителства ё рвп супорам ё ин ки баъди гирифтани диплом илтимос ба ин савол ҷавоб гӯед ва камтарак маълумот медодед ҳар як шаҳрванди хориҷие ки дар россия дохил мешававу хатм мекунад донишгоҳҳои федератсияи россияра ҳамин диплом доштани россия маълумоти пурра доштан яке аз асосҳои бо тариқи автоматӣ гирифтани шаҳрванди россия мебошад яъне бародари азиз т метони ки баъди буд кардани донишгоҳо бе ягон монеагӣ бо тариқи автоматӣ гражданст ваша бигирӣ бахтиёр тағаев нависондаи салому алейкум макаи илтимос ҷавоб таен мара як сол пеш ва инкамат бурда будан касал буроварданам ва документ карда доданам мара дарши ғам метан илтимос жду атвет агар ки т дар ҳақиқат бемор бошӣ ҳаму ҳуҷҷати тасдиқкунанда тасдиқ куна ки т беморӣ дорӣ ту ба хизмат даъват намеша ягон вақт шоруғ саторов нависондаи салом макаи сорбон ма як сол шуд ки патент надорум тоҷикистон брам баъди як моҳ пас биём мешава илтимос ҷавоб тен раҳмат пешакима хдар ҳолате ки агар тра дар вақти омадан тамош нида патент напирсан проверка накунанд взтамахкам намекунанд ва боз абрад наметавн ки ба россия сафар куни аҳад нависонда салому алейкум акаи сорбон як савол дорам агар дар россия хизмат куни ба тоҷикистон рави хизмат мебаранд срочна атвет бтака пешаки раҳмат двайной гражданства доштаги боши ё ки агар яктарафа шаҳрвандинам боши дар россия хизмат кардаги боши дар ҷумҳурии тоҷикистон ба хизмат даъват намешав билолиддин нависондаи ассалому алейкум акаҷон ростае мегам ба таможни саюз дуромадани тоҷикистон умуман осиёи марказӣ ҳамаш ужее аниқ шидаи перегавор шидаи ягон маълумот дори да ҳамин бора гап задан илтимос бародарҷон ма дар ибора гап зада будам тақрибан як ҳафта пеш ва гуфтам ки ягон информатсияи аниқ ва дақиқ нестаи оиди ба таможни саюз дуромадани тоҷикистон талабов нависондаи ака салому алейкум сози хуби саломатиёт созай хонагиёт созай саволи мара ҷавоб те агар кредит дошта бошӣ метаони тоҷикистон рафта кредита сари вақт пардохт кардаиста боши агар фребшо накуни бигем бале метоони омада муллоҷонов нависондаи салому алейкум ҷураҷон рақамҳои ватсапта менависонди беҳат хуб мешид сӯҳбати алоҳида мехом қатид гузаронум нависон брад ждат дорум жду атвет метаони ки дар ин амиҷа инстаграми хидмда бинависӣ ина ҳамин ном инстаграми шахсии хидма ҳамиа да муроҷиат ка суҳбат мекн риколид нависонда якчанд бор савол додам ҷавоб намедиҳӣ якто набераи ман дар россия таваллуд шудааст шаҳодатномаашро гум кардем чӣ бояд кар серокопия дорем илтимос ҷавоб диҳед пешаки раҳмат аз ҷое ки дастрас кардагиен ҳамуҷа мерен бо падару модараш бо тариқи ҳаму серакопияш муроҷиат мекунед дар архив ҳастаи ҳамаи документҳо мансур нависондаи салом акай сормон рости гап ҳамин савола чанд боршид мепурсам агар дар тоҷикистон частҳо пр нашаванд студентҳора ба хизмат мебаранд ё ки не оиди ҳамин масъала чанд кас савол метиҳя ки студентҳора чиба ба хизмат даъват мекунанд همو دانشجوی به خدمت دعوت کرده میشوند که به درس ها حاضر نمیشوند مثال میگیریم 40 ساعت و 50 ساعت ان ب دوران انا هموارا بعد روی خط کرده پیشنهاد میکنند برای دعوت کردن به خدمت حربی از دانشجوی فعال که درس هاشون میخوانند و یا یگان وقت به خدمت دعوت نمیشوند عین درس شونده онов нависондаи салому алейкум акама чилсола ҳастам дар шаҳри россия қарор дором оиди гражданск ва гирифтан ҳами акамон савол додаги ҳастай як бори дигар ба ҳаматон хотиррасон мекунам ки информатсияҳои гражданст ва гирифтан ҳамашаа ҷамъоварӣ кардастам ба чи роҳҳо чихе мегиранд чи ҳуҷҷатҳо дар кора рӯзҳои наздик барои гирифтани шаҳрвандии россияма як видеои алоҳида мекунам интизор боше ҳамаша мефамонам худооа абдуллозода нависонда ака ҳами саволи мара ҷавоб медодем ма дар ҳабдаҳсолаги москва омадам шаш моҳ бедокумент гаштм играионкам гости буд бе граниа 1 0р рубл штраф супоридон патент гирифтам вақти тоҷикистон рафтан депорт мекунанд ё не амиран мегуфтем пешаки раҳмат аммо штрафта агар қонуни давлата пардохт кардаги бошӣ депорт намешаведне сироҷиддин нависондай салом ака пли патент чансмае дар россия дар ҳар шаҳраш пли патент пардохт карданаш хархебошад айни ҳол дар москва панҷ ҳазору нсад рубладар бар мегирад сайриддин нависондай гушкин якм дуруғ бисёр нагу баъд дим айдасита чи меояд ки ба мардм регистратсия намекунанд барои лайк ҷамъкарданаобисёнаақиосалйкхбезратамошокараеоя бовар кунем шумо дар сухан гуфтани гап гуфтан хайфай баи диимӯш ки вақте ки дуруғ мегума барои читрута сиёҳ карда мевидеоимара тамошо мекун ба ҳами хотир ҳиччитон гуфтани нестам дига ва ба ами видеора ҷанъбаст мекунем то барномаҳои дигар худован ҳамаи мо шумора нигаҳбон бошад